Ассалому алейкум, бо шумо ман Каримова Нигина. Установка приложения Faberlic ба телефони Android. Ба ссилка мегузарем, ссилкаро ба шумо наставникантон равон мекунад. Дар саҳифаи кушодашуда панаи иконкаи нишонаи сурхи Faberlic нависта шудааст зер мекунем ва аз поён ба мо якчанд намуди интернет-магазине, ки мо аз он ҷо Faberlicро скачет карда метавонем, пешниҳод мекунам. Мана рӯзтори агар ин приложениеро дошта бошед, метавонед аз он ҷо Faberlic нависта дар поё скачать кунед. Ҳоло мо бошад аз прямое скачивание аз сайти Faberlic скачать мекунем. Инҷо скачатро зер кардем, инҷа да ва интизор мешавем. Аз боло открыть, ё ин ки агар успед накардем, аз уведомлениё даромада мекушоем ва установитро зер мекунем. Интизор мешавем. Открыть. Приложение установка шуд. Дар инҷа к покупкам зер мекунем. Дар ин ҷо приложение ба мо вай пешниҳод мекунад, ки мо уведомлениеро фаъол кунем барои хабардор кардани мо аз акция распродажаҳо. Дар ин ҷоам фаъол мекунем ин тугмачаро, чтобы огоҳӣ биёяд уведомления. Дальше аз кунҷи поён мо дорем профил. Ба он ҷо даромада мана саҳифа аст. Мо бояд акнун ба лични кабинети худ дароем. Дар ин ҷо кнопкаи войти аст ва зарегистрироваться. Мо зарегистрироваться зер намекунем. Мо бояд войти зер кунем, чунки мо аллакай регистратсия шудагием. Ва дар ин ҷо номер покупателя, яъне логин ва ключе, ки дар смс шумо омадааст, вай ҳам номер покупателям номида мешавад, ё ин ки пароля мегӯем, онро дохил карда ба лични кабинетамон медароем. Дар ҳолати агар ки мо открыть успед накардем, ё ин ки уведомлениёро тоза кардем, мо метавонем дар телефонамон ба папкаи диспетчер файл, ё ин ки мои файлы дар баъзе телефонҳо номида мешавад, даромада дар ин ҷо апк, яъне ин ҷо приложенияҳо аст, даромада установочный файл, аз рӯи установочный файл приложениеро установка кунем.